ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама касач хелен созен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай омаден сразу ядона лайкира биҷиқен ва навори пачкаи савдутиҷира гӯш кунен, яъне ки канали бачаи ачкидора. дӯстони азиз, имрӯз 27 яъне ки 27 апрели 2023 1000 рубл баробар ба 133 сомону 50 дирам 50 дирам рубл бору рафта бардурои азиз. ана худо мегем ки ҳами рубл боло шава бардурои ғаримон хирсан шава. навори пачкаи киногира гӯш кунен. мошини боркаш аста я пашка да замин дар кураи шаҳри Душанбе то чанд сма дар кураи дар видео гап мезанам. хонаҳои арзонак сар мешавад ноҳияи Фархор, ноҳияи Данғара, Сантуда ва шаҳри Душанбе. ди квартираи арзони дига аст дар шаҳри Душанбе. квартира аст дар Туласки област. қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминияи 60,000 сомон ва як комната квартира 100,000 сомон ай. бардурои ғаримон шумо метавонед ки як хонаи заминира 449,000 рубл да бихарен ва як комната квартира 749,000 рубл ай. ва дигар чизои арзон ҳамроҳӣ кардаган видео имрӯзро ба қизиқ то охиша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумо да маъқул мешава. мисли ҳар вақте ядона лайкира биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен, каналда подписатсияра биҷиқен, зангулачара дарологӣ монен. ана ки меҳирему суста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория да бардуро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора айдистон мегиранд. нархш бо маслиҳат ай бардуро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардуро фақат занг бизанед, ҳамаша шумо да мефаҳмонад. компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. бардурои азиз, як бачаи ачкидор навора сар мекунам. видеоро то охирша тамошо кунем. бардурои азиз, и видеои ма ай кинои Шанкар да зураи қизиқиш. бо диққат гӯш кунен, гап мезанам. бардурои азиз, хонаи фасони хушрӯи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, тарафи заправкаи Фирӯз. 3 сотиқ заминаи се дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ документош 100% ай. соҳиби хона мегӯяд ки нархша 160,000 сомон бугӯ. ина бардурои азиз, нархиш 160,000 сомон. касе харидор бошен бо арзон мешава. соҳиби хона илтимос кардагия ки фақат харидорои аниқ занг бизанен. бардурои азиз, марҳамат, касе дар хона дар кураи шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, заправкаи Фирӯз, занг зада 160,000 сомон бихарен. номерои телефонаш имо ватсапам дорад. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. як хонаи арзони фасони дигара гап мезанем. и бардурои азизи хонаро як бор реклама карда будем. бо соҳибаш гуфт ки ана бисёр занг задесана, не ки бо рекламаш кӣ. гуфтам гап нест. бардурои азиз, барои ҳамун дуюм бора бо рекламаш мекунам. бо диққат гӯш кунен. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Сантуда, деҳаи Гилистон. 12 сотиқ заминаи 4 дар хона кардагӣ, ремонтиш коробка, овсвеч мега ҳастай хона лави ана баҳрда буде. бардурои азиз, хеле ки десен уҷратҳои хона 100% гирди хона маҳкам кардагӣ, дар трезоша овардагиан. нархша бардурои азизам 140,000 сомон мега. агар касе харидор боша, ай номи канали савдутиҷӣ гап занед, як лоткаи моҳигирӣ падарка. ва соҳиби хона ҳам мегӯяд ки алиш ҳамеша ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтар. бардурои азиз, медонам ки бисёрот замин, хона, квартира, мошинои фурӯшӣ доред, не ки намедонем ки чӣ хел реклама кунам. ина бардурои азиз, ай ҳама дар роҳи осонша барои шуморо нишон метавам. касе ки реклама дошта бошен, замин, хона, квартира, мошин, метавонед ки дар ин рақамҳои дестем бардурои азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. ма барои харидорора рекламаи зуруш мекунам. дӯстони азиз, оз як компанияро гап мезанем. баъд ин компания гап задан бо хонаҳои арзон, квартираҳои арзон да мегзарем. бардурои азиз, компания акай Бозоралӣ ва акай Назараш мода тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област ай пеш хонатон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соҳу саломат бурда
меоранд. Мошиношон мошинои беҳтарине бардуи азиз ва и компаниярам компанияи зури беҳтарине бардуи азиз. Чӣ хеле ки дидесем бардуи азиз, и хели мошин ҳар компанияда нестай. И хели мошин фақат ами компанияи акай бозоралӣ ва акай назарда мебинен. Хулоса бардуи азиз мошиношон комфортай, занг бизанен, нархи навош 7500 рублай. Агар бигем ки номеруро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтум, шумо да гарини скидкаи калон мекна. Бардуи азиз хулоса яко беҳтарин акай да. бардуи азиз, апашко, модаро, хоҳаро, лайкоро фаромӯш накунед. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунед. хонаҳои арзон дар ин канал бисёр ай. бардуи аз хонаи дисен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор. Точкаи зур буда неки хона. шаҳри Душанбе, пеши мошин бозор, сеюм кӯча. 6 сотиқ замина дар хона кардагӣ, ана ремонташ мисол ремонт надоштай мега, без ремонтай, овсеч мега ҳастай, бо бочкаи 15 тона ҳам дора. ҳуҷҷатҳош ҳастай, гирди хона маҳкам кардагӣ. соҳибхона гуфт ки нархша 230 000 сомон мегӯ. ина бардуи азиз, касе да мисол хона дар кораи шаҳри Душанбе пеши мошин бозор занг зада 230 000 сомон бихарен. ячанд видеоро аҳамият додум. бисёри бардуи ғарибмон мегӯянд ки ай шаҳри Душанбе квартираи арзон бубон. ина бардуи аз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рӯ парои бозори Саховат. гӯш кардем бардуи азиз, шаҳри Душанбе, рӯ парои бозори Саховат, доми калони 14 этажа мешава. сохтмонаш нав 3 этаж дар рафтесай, як хонагайне ки духонагаш карда мешава. дар 8 этаж бардуи азиз ана квартира мисол мешидай, 58 квадратни метра, ремонтиш коробкаи овсоч мега ҳастай, ҳуҷҷатҳо шартнома дора. соҳиби квартира да бардуи азиз срочни сум дар корай, нархиш 280 000 сомон мега. номери телефонш бардуи азиз WhatsApp ҳам дора. касе харидор бошен, занг зада квартираи арзон ай шаҳри Душанбе, рӯ парои бозори Саховат бихарен. дӯстони азиз, ман як канали навӣ кардагиам. дар ӯ канал фақат мошинои арзон мепартом. касе бардуи азиз мефураш ки канали дими мара бидурӯя дастгирӣ кунад, мошинои арзон тамошо кунад, дар комментария ҳамин видео закрепич кардагиам. бардуи азиз, мошини десен Mercedes Atego 1228. Mercedes Atego 1228. соли баромадаш 2002, дар ҳолати хуб қарор дора мега, нархиш 180 000 сомон. касе харидор бошед, ана савдо дар назди мошин. дӯстони азиз, номерои расияш WhatsApp дора. касе да мисол Mercedes Atego дар корай, занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба шашум эълони имрӯза. ҳами эълона бо диққат гӯш кунед. як апашкада хонаи заминӣ дар кораи шаҳри Душанбе, қариби гилбита боша мега бардуи азиз. қариби ҳами бозори Корвон ё Саховат, ҳами территорияда бардуи азиз боша, хонаи заминӣ то 23-25 000 сомона мехара. сумаш тайёра бардуи азиз. апашко, модаро, хоҳаро, акҳо, додаро касе дошта бошен, ҳами апашкада, яъне ки ҳами апада занг бизанен, то 23-25 000 сомона хонаи заминӣ мехара. ҳами қариби бозор боша мега. номерои телефонаш WhatsApp ҳам дора. ина бардуи азиз, подписчикои Сауду Тиҷӣ, касе ки ай Душанбеин, касе ки мада подписатсия кардагин ай шаҳри Душанбе квартиратон дар кора, ина марҳамат ҳамин рӯз рӯзи шумо будаида бардуи азиз, фақат ай Душанбе ай. бардуи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Калсавои Мардон, дом 16 этажа ай. сехонага квартира дар 16 этаж қарор дора, 77 квадратни метр ай. квартира без ремонт гуфтагӣ ай, овсоити шаҳрӣ дора, атаплени дошта бардуи азиз, ҳуҷҷатам дора. нархиш боша 320 000 сомон. касе харидор бошен бардуи азиз, занг бизанем, бигӯян ки номеро ай канали Сауду Тиҷӣ гирифтум, шумо да бо муомила мекунам. бардуи азиз, номерои Тоҷикистон шам ҳастанд, номерои Россияш да WhatsApp дора. занг зада квартираи арзон ай шаҳри Душанбе бихарен. Калсавои Мардон да будай.
бардруи азизи дилиҷон мегзарем ба 8 элони имрӯза лайкора фаромӯш накарда бошед. дӯстони азизи квартира дишен қарор дорад дар Туловский област, город Узловая, посёлка Майский. ина бардруи азиз бо маълумотша дар баре нависагиам. Туловский област, город Узловая, посёлка Майский. дом кирпишни дӯстони азиз сехонага квартира дар 1 этаж қарор дорад 68 квадратни метрай. ремонти квартира миёнаи бардруи азиз ов, свет, газ, отоплениш ҳастай. ҳуҷҷатош 100% ана садик мактаб дар пеши хона аст. бардруи азиз поликлиника ва магазинаш 20 метр дурай. нархи квартирара 180 000 сомон мега, харидор бошен арзон мешава ва соҳиби квартира мега ки ивазам мешава ба хона дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз метавонед ки 180 000 сомон суми нах хати бихарен арзон мекуна ё ана алиш мекуна ба хона дар шаҳри Душанбе. номерои телефони поёнгиш бардруи азиз WhatsApp ҳам дорад, занг зада ё бихарен ё алиш кунед ба хона дар шаҳри Душанбе. бардруи азиз, касе ки мада подписатсия кардаги метавонед ки тез хонаҳои арзон бихарен ва касе ки подписатсия кардаги нестен мумкин ҳамаи видеое ки тамошо кардесен 2-3 моҳ пас тамошо кунед ва уже занг мезанед соҳиби хонара ки уже фурӯхтагӣ барои он подписатсия кунед, як рӯз пас видеои мара тамошо кунед. бардруи азиз, хонаи дишен қарор дорад дар ноҳияи Фархор, 8 сотик замина дар хона кардаги ремонт кардагӣ. соҳиби хона мега ки хона дар ноҳияи Фархорай болои ана Орчен Кейс 8 сотик замина дар хона қатия калидориш кардаги ба ният дар дунуша ремонт кардаги абой задагӣ мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ҳезм хона аловхона доштай. овош пеши хона дай мегзарониш тамом. свеч мега 300 метр дурай. документош қарор дора фақат. нархиш 60 000 сомон. ина марҳамат бигӣ. яд се видеои охира нигоҳ кардам бардруи азиз, комментариёша хондам бисёрша. бисёри бардро мегӯянд ки ай тарафҳои вилояти Зуғ, яъне ки ай тарафҳои Хурҷандам квартираи арзон бимонен. гап нест бардруи азиз, аз ки ҷое ки замин хона квартиратон дар кора шумо дар комментарида бинависен, ман арзонтари ёфта дар канал мемонам. бардруи азиз, квартира дешен қарор дорад дар шаҳри Хурҷанд, тарафи Чорухдарё нависагӣ. хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 29 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт дошта. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки як хонагаи фурӯшӣ ремонт кардагӣ бидай. нархиш 100 000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. шаҳри Хурҷанд, район Чорухдарё нависагӣ. дӯстони азиз, хай бо маълумотша дар бари экран нависагим, занг зада маслиҳат кунед. бардруи азиз, апашко модаро, хоҳаро, додаро, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошини боркаш аст, ки ҷое ки хонаҳои заминӣ фурӯшӣ аст, ки ҷое ки квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан. ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам, фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хай дӯстони азиз, аки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали Савдутиҷӣ ҳамоя дона лайки бепила биҷихен. лайка биҷих шеринар, парво нака очкӯи Савдутиҷӣ намеғилта. кам шӯхӣ мекунем, шерои нар зинда бошен, худованд ана дарди сартона набинам. дӯстони азиз, аз куҷое ки хона замин квартиратон дар кораи комментарда бинависен, агар дар кор набоша Савдутиҷӣ беҳтарин бинависен. ва бардруи азиз, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва канали мошинҳои фурӯширо дар комментара закрепит кардагием, бидорену канали наву мохият чақчақҳои Савдутиҷиро дар ӯ канал тамошо кунед. зури бадайда. дӯстони азиз, видеоя додара камемонам имконият боша шароитотон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяк. дӯстони азиз, додара ки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дигар илоҷиш нашида, дидам ки мисол почаш сиёҳ шида, почаш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед.